Намешавад. Ассалому алайкум. Намерад сообщение. Ассалому алайкум. Панҷакен ТВ, салому алайкум. Ина якум омадам ва лайк мондам. Раҳмат, Панҷакен ТВ. Тоҷикбача ТЖ, салом, салом, Тоҷикбача. Хуш омадед. Интернети мо суст. Тан чӣ мешта боша? Панҷакен ТВ, ва-ха-ха-ха-ха. Лайка монда омадан гиретам. Пухту паз, салом ва пестора созӣ ҷон. Соз, раҳмат, шумо чӣ хел? Видеотонро фақат тамошо мекунам. Идои гузаштагиҳо қити духтаро. Худ ман нависта наметавонам ки нависам. Намеша нависта. М? Панҷакен ТВ чӣ? Картинка апаҷон, Тоҷикбача ТЖ и сурати амакима ку апа? Хара чапиштаги. Ин ҳам шакаррез китоби латифаҳо. Зиқ шавам хонда мешинам. Хоҷа Насриддин. Сурати амакима инест. Ҳо, сурати амакӣ. Раҳмат, шукри Худо соз ҷон Ситора. Ҳай, соз бошӣ. Оям омҷа соз. Дина Самарқанд рафтем, сари рафтем, то бегоҳа гаштем бозорош. Парк рафтем, бачаҳои парк бурдам. Ид кардем. Дина аз сар то бега, бега бо хона омадем. Панҷакен ТВ, апаи Ситора, мо шумо бисёр одаморо видеоша тамошо мекунем, канали мада намедарояд, ҳеҷ намебинам. Медаром, тамошо мекунаму вақти вай надорам. Комментария нависӣ нест. Дӯз-дӯз мекунам рӯзона. Имрӯз ҳаво гарм шуд, фақат дӯз-дӯза қити. Як ҳами эфиро шавад, мемонам, наушника гӯш кара, кора кара шишту хеле комментария навистам ба ваям. Менависаму бисёр не. Тоҷикбача ТЖ созай, саломат бошӣ апаҷон, шӯхӣ мекунам. Раҳмат. Панҷакен ТВ, ва без коммент ҳисоб не. Ҳа, ин дафъа пас коммент менависам. Ҳамаи набоша видеои мебинам, бовай мекунаму. Медаром видеои тамошо мекунам. Лайк мемонам ман бисёртарию хе комментария ба ваям нест чихе ки. Ҳама ба қариб лайк мемонам. Панҷакен ТВ без коммент ҳисоб не. Писарчаи хурдсол аз бобояш мепурсад: «Шумо, бобо, дар беша зиндагӣ мекунед?» «Барои чӣ ту ин хел мегӯӣ, бачаем?» «Барои он ки вақте ки шумо дар саҳни ҳавлӣ пайдо шудед, падарам гуфт: боз ин кундаи пир омад.» Тоҷикбача. Панҷакенти обуна шав. Панҷакенти тоҷикбачада обуна шавем. Ман ҳама ба обуна шудагӣ, бо даромада бинед, каналом кушодагӣ. Яке набошен, ман ба вай комментария нависетон мешавам. Панҷакенти ай шаҳр то Самарқанд чанд сум? То таможня 7 суми рафтем. Бачаҳо қати қариб 20 сомон рафтем, бо баъд граница ки гузаштем, ҳар хел фиреб мекунанд, хел надонед, ага қимат мегиранд. 40 сум, 50 сомон, 60 сомон те гуфт, ҳама 40 сомон ба рафтем. Бу то парка бурд. Баъд бо даруни шаҳр 5 сомонӣ таксиҳо шуд. Автобусҳош ҳамин нархи худомо 1,5 сум. Панҷакент ТВ ҳашт одам тоҷикбача. Тоҷикбача, раҳмат. Ҳаштум одам шудам, гуфта истоде. Ҳамихе Самарқанд хай нағз. Ҳамқа надонӣ фиребе мекунанд, ки қимат мегиранд раҳбулия. Ҳамо чанд бор рафта омадем, бо анча одат кардем. Дар хонаи Вовочка ино холаи шинос ба меҳмонӣ омадааст. Вай ба рафтан омодагӣ мебинад. Модараш ба Вовочка мегӯяд, ки вақти хайру хуш холагиро бибӯсад. «Намехоҳам», мегӯяд Вовочка. «Барои чӣ?» «Барои дафъа як шапоти зад.» Пухтупаз, ман якта хай, ман як бор гуфтам, кори маро буд кард. Раҳматҷон, беҳад миннатдорам. Раҳмат. Дастархон, салом ба ҳама. Дастархони зебо, салом, хуш омадед. Панҷакент ТВ ҳа, фаҳмо, ман ҳоли ай Панҷакент набаромадиам ҳоле. Ин дафъа мерем Самарқанд. Ман бачаҳома чорта паспорт кардем, ки Россия мерем гуфта. Гуфтам, хай, як Самарқанд тамошо кара биём. Дастархони зебо, Панҷакент шудам, шуморам шавед. Дастархони зебо бошавед. Касам ваёшон видеошон нағз, ман доимо даромада тамошо мекунам. Дастархони зебо, чӣ ҳол доред ҳама каса? Пухтупаз, салом, дастархон созен? Ҳама нағз гаштем ҳаминҷо. Пухтупаз ба меҳмон шавем, дастархони зебо ба Панҷакент ба оҳо, шумо ба ҳафсала, апаҷон. Як рафтем, яке бо маҳкам шавад. Маҳкам шуд гуфта овозаам кардам, яке кушодагӣ буд. Бояд таможня ба милисаомона пурсида истодем, ки бозорҳои Тоҷикистонро маҳкам кардем. Ман гуфтам, не, маҳкам накардем, як орда вай кардам, ки бо нағз шуда рафт. Падар ба писарчааш ба хонаи хоҳари падараш омад. «Кафатро дор, ман чормағз резам», гуфтам ман ба ҷияни хурдсолам. «Беҳтараш ба кафи дидаам резӣ, дадам. Ту чӣ, чормағзро дӯст намедорӣ?» «Дӯст медорам, аммо кафи падарам калонтар аст.» Панҷакент 354 дастархон. 354 шудем. Каналҳое кушоедтон аст, ки бемалол ман ба касе шавад, ман мешавам, доимо мебиёд сообщение ман ба ҳамино шудагӣ гуфта. Пас Панҷакент ман шав ҷон, ман шудам. Ҳамдигарро дастгирӣ кунем. Ман 3 шаб ҳамин эфир, чанд эфирҳо даромадам, 200 шудам. Саҳари мехезам, ки бо кам шудагӣ. Гуфтам, хе мурғо нашаванд нағзтар. Таҷикска, салом, сози дугона. Салом, дугонаҷон, соз, раҳмат. Шумо чӣ хел? Ҳаминҷа дина Самарқанд рафтем, ҳавай гуфтаистанд духтарова, ки Самарқанд рафтем, як тамошо кардем кӯдакоя. Регистон ҳамҷо зиёрат кардему бо омадем. Оли видеошам мепартом. Оли одамомо кам. Хай, ҳамин минут асос минут ҷамъ кардан дар кор, вай одам ҷамъ кунӣ бо як вай мешавад. Рекламами, ягон конкурсми ара ҷамъ карда мешаваду, не ки минута қайин ҷамъ кардан. Не, вай он рӯз шер вай караску. Удалить карам оли. Эфирам ба як рӯз ҳам ту телевизор даргирон буд, вай наистааст. Спам навистааст, ҳамона удалить кардам, намедонам шуд ми нашуд. Дигар ако ҳичи намемонем. Дар хонаи Вовчикино холаи шинос ба меҳмонӣ омадааст. Вақти рафтан ӯ модарашу Вовча мегӯяд: вақти хайру хуш ба холааш чӣ гуфтан лозим аст? Вовча: хайрият ки даф мешудааст. Писарчаи хурдсол аз бобояш мепурсад: шумо бобо дар беша зиндагӣ мекунед? Барои чӣ ту ин хел мегӯӣ? Хонда будем. Модар ба духтараш ба сарзаниш мегӯяд: ба фикрам ту духтарам дурусттар фикр накарда ба шавҳар баромадаист. Очаҷон, худат гуфтӣ ки ба ман ҳоло дар ин бора фикр кардан барвақт аст. Кани чӣ гап? Иван, дар ёд дорӣ, соли 1918 ба мо огоҳ дода буданд, ки ба духтарон нигоҳ накунем. Бале, нағз дар ёд дорам. Мегӯянд, ки он таблеткаҳо акнун баъди гузаштани 70-80 сол ба таъсир кардан сар кардааст. Шаб писарак аз модараш хоҳиш мекунад: очаҷон, об биёред. Аз ҷояш хезу худат нӯшида биё. Хайр, очаҷон, биёред. Агар танбалӣ кунӣ, туро ба тасмаи дадат мезанам. Ана барои гирифтани тасма ки ҳастед, якбора об ҳам биёред. Ҳанӯз эфири пухтупаз Италия ба писарчаам номи мана хонанд, номи мана хонанд гуфтанд, навистам Аҳмадҷон номашонро хонед гуфта. Аҳмадҷон, шумо чия нағз мебинед, чӣ пухта мехӯред гуфтам. Писарчи ман мегӯям, ки ман Сабриная нағз мебинам, духтарчи ҳамсоя. Ман гуфтам, ана келин ёфтагӣ тайёр, тӯй мехӯрем, худо хоҳад. Ҳама хатара хандидем ки най, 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 най. Интернет суст. Пайдо мешавад, бо гум мешавад. Омина шеърашон мехонданд, я? Аҳмадҷон, ман хобакашон бурд. Кадом сура? Ми? Глобусча ми? Боз интернет нест, гуфтосме. Барои сурат нест. Истед кунӣ. Чим хоб буд. Торик шуд. Ха, гап. Интернет кай пайдо шуд, интернет ё не? Навистам, наме. Донишҷӯ аз имтиҳони забони англисӣ мебарояд. Аз ӯ мепурсанд: «Супоридӣ?» «Ҳа, ба фикрам, супоридам». Чӣ савол доданд? Намедонам. Вайҳо ба англисӣ мепурсиданд. Бачаҷон, холата мучӣ кун? Намекунам. Мучӣ кун, мегӯям. Не. Охир барои чӣ Дина Дана мучӣ карда аз ӯяш шалоқ хӯрд? Барои чӣ дар мамлакатҳои мусулмонӣ арақнӯшӣ манъ аст? Барои он ки ҷои бисёрзанӣ иҷозат бошад, арақнӯшӣ барои ҳаёт хатарнок аст. Чӣ хел? Агар шумо ба хона маст биёед, занатон ҷанҷол мекунад. Акнун тасаввур кунед, ба хона маст меоед, ки чор зан ба шумо ҳуҷум мекунанд. Дар тӯй марди маст микрофонро ба даст гирифта, 100 доллараро нишон дода мегӯяд: «Меҳмони азиз, ман мехоҳам, ки арӯс дар пеши ман рақсад». Ҳама якбора хомӯш мешаванд. Домод ба ғазаб муштҳояшро гирӣ карда аз ҷояш мехезад. Маст: «Не, не, шаҳ не, фақат арӯс рақсад». Бегоҳ мард дар хонаи маъшуқаш рӯи диван дароз кашидааст. Ногоҳ занаш ба ӯ телефон мекунад. Мардак дар куҷое? Дар пеши сирк бо дар пробка дар ҷунида наметавонам. Занаш: «Кани, як бор сигнал те». Сообщение мана мерафтаст. Чиба? Афандӣ ба занаш мегӯяд: «Агар ягон кас телефон кард, гӯй, ки шавҳарам дар хона нест». Баъди чанд дақиқа телефон занг мезанад. Занаш бардошта мегӯяд: «Шавҳарам дар хона», ва гӯширо мемонад. Афандӣ дод мезанад: «Нагуфтам, гӯй, дар хона нест? Охир агар мегуфтам дар хона нестӣ, меомад». Ҳафт кас як касро мунтазир намешаванд, гуфта, ҳамшираҳо ҷарроҳиро бе хирург сар карданд. Ки чашмат кабуд, занозанӣ кардӣ? Духтари дӯстдоштаамро ҳимоя кардам. Чанд кас ба шумо ҳамла кард? Ду кас. Занаму хуштомна. Дада, биёед, филбозӣ мекунем. Не, бачаҷон, ғам надиҳ, ҳозир шаб ҳама хоб. Хайр, дадаҷон, филбозӣ кунем. Хайр, дадаҷон, хайр. Эҳ, майлаш, рота пойдём. Ҳама пар противогаз пӯшид. Духтур дандонро канда ба мизоҷ нишон. Шарти асосиест, ки мо ба кормандони худ мегузорем, гуфт раис ба нафаре, ки ба ширкати ӯ ба кор даромада мехост. Масалан, шумо ҳозир дар латтаи пеши дар таги пойафзолтонро пок кардед ё не? Кардам, албатта, вале аз тозагӣ бештар барои мо ростгӯии кормандон муҳим аст. Мо дар пеши дар латта надорем. Э, ту маст будаӣ ку? Не, ман маст нестам. Набошад, барои чӣ дутто шуда истодаӣ? Афандӣ ба подшоҳ мегӯяд: «Агар ба ман ҳамёни тилло ва 15 сол вақт диҳед, ман харамро одам мегардонам». Подшоҳ розӣ мешавад, лекин огоҳ мекунад, ки агар натавонад, ӯро ба қатл мерасонад. Вақте афандӣ ба хона меояд, занаш ба гиря мегӯяд: «О, барои чӣ ин хел гуфтед? Кадом хар одам шудааст? Шуморо подшоҳ акнун қатл мекунад». Занаки сода, мегӯяд афандӣ, дар 15 сол ё ман мемирам, ё подшоҳ, ё хар. Падар писарашро мехобонд. Модар ба хона сар дароварда мепурсад: «Чӣ хел хобаш бурд?» «Ҳа, очаҷон», гуфт. Сет кунӣ, хезам кунӣ, связь нағз мешавад. Берем ба связь нағз? Наметам. Лайла. Связь нағз, чӣ хел ки вайни? Чизо дар награнда. М? Ошо. М? Охо, шумо гуфтед ку, вай телевизора дар гирондам, чӣ кор шуд, гуфтед? Набони якта шеъратон хонед. Ба амри поки Яздон, насиби мо Тоҷикистон, кушо имрӯзу фардо, ҳабиби мо Тоҷикистон. Аҳмадҷони ма хоб. Асали модар. Берун мекунем, связ нас. Бо амри поки Яздон, насиби Тоҷикистон. Влог таҷик нағз, раҳмат, дастархон зебо. Лок шудан, шуморам шавем, пухтупаз 395 Панҷакент. Бурхвали беҳ. Салом алейкум, бапаҷон. Канали шумо беҳад мана маъқул. Саломат бошен. Раҳмат, раҳмат, Бурхвали. Панҷакент ТВ. Ман 3000 одамда шидум, худумда 500 нашидам. Влог таҷик тоҷик бача меҳмон шавед, пухтупаз. Ҳо апаҷон, ранги ман шуден, гурехтанд. Влог таҷик Бурхавлиш ду. Панҷакент ТВ 823 пухтупаз. Дастархони зебо. Шуморам шавед, пухтупаз, раҳмат, Панҷакент ҷон. Панҷакент ТВ Бурхвали ду одама. Пухтупаз Панҷакент шумо зане? Панҷакент ТВ пухтупаз чӣ пухтупаз? Панҷакент шумо зан ҳастен? Бахшиш. Дилбар ТВ ассалому алейкум. Ассалом Дилбар, Дилбар ТВ ҳама каса пишен мада. Панҷакент ТВ 789 Дилбар ТВ. Пухтупаз хоҳарҷон ба пеш Панҷакент. Панҷакент ТВ раҳмат пухтупаз. Дневник мусулманка ассалому алейкум Панҷакент 792 дневник. Чаро аз гуфтани ҳақ метарсед? Салом. Салом, чаро аз гуфтани ҳақ метарсед? Панҷакент хуб ҳастӣ? Панҷакент ТВ апаҷон пас пешчикоро хонен. Панҷакент гуфтан ки ҳақ шукри Худо. Пас Подписчикои як связь гум шуд, берун биромадам, баъд ҳозир пайдо шуд, хонда истодам. Гуфтани ҳақ, шукри Худо. Чаро аз гуфтани ҳақ метарсед? Панҷакен ваъдата фаромӯш кардем. Дневник мусулман ки ман ҳам аз Панҷакен, Панҷакен ТВ не, шумо гуфтен бист канал қатӣ мешавам, ҳоли зиёд нашидам. Эҳсон салом алейкум, Панҷакен, дневник жду я вас. Чаро аз гуфтани ҳақ метарсед? Маълум аст, ин ҷо ҳама панҷакентӣ. Муҳим тоҷикиму якдигарфаҳмӣ дошта бошем. Албатта, Ҷонҷонбек, салом, Ҷонҷонбек, хубин ҳама каса. Дневник 393 шудам. Панҷакен, Панҷакен, бале. Чаро аз гапи ҳақ гуфтен, акаҷон? Чаро аз гуфтани ҳақ метарсед? Ба панҷ канал шудам то бо панҷ ба аму панҷ канал ҳамаи отдельно отдельно коммент мондам ку ҳафт одам дар кор, апаҷоно. Панҷакен ТВ ба шаветон, якдигара дастгирӣ мекунем. Ҷонҷонбек, дневник жду. Ҷонҷонбек, Панҷакен, салом, Панҷакен, гуфтани ҳақ надидам, ну благодарю. Панҷакен ТВ, Ҷонибек, Ҷонибек, Панҷакен, Тоҷикони ТВ, салом, бародаро, Панҷакен ТВ, раҳмат. Дере, салом алейкум, салом, Тоҷикон ТВ, салом, бародаро, як дастгирии шумо. Салом, Тоҷикони ТВ официал. Хушомадед. Тоҷикон ТВ як дастгирӣ кунедон. Даромадагиҳо лайк монед. Панҷакен ТВ 105 жду, акаҷон. Дере, акаҷон, жду. Пухтупаз кани майда шавен, дӯстон. Пухтупазам башавен. Лайк монедтон, дӯстон. Ҳама ҳамдигариёмонро дастгирӣ кунем, хуб мешавад. Ҳама ҳамдигариёмонро дастгирӣ кунем, хуб мешавад. Ҳама ҳамдигариёмонро дастгирӣ кунем, хуб мешавад. Хуб, боз такрор карос. Ҷонҷонбек, админка, саломатитон хуб аст? Хуб, раҳмат, Ҷонбек. Чаро аз гуфтани ҳақ метарсед? Дневники панҷакентӣ шудам то. Апаҷон, ман пухтупаз, апаҷон, ман лайк мондам. Раҳмат, раҳмат. Панҷакен ТВ, апа, шумо мегафон гиред. Апа, шумо мегафон гиред, соз мешавад, интернет хуб кор мекунад. Ҳа, мегафон ва тамоман дар хонаҳои мо кор накард, ин Вавилон қати бо камтар нағзтар. Ҳами хеле гапу корҳо. Мегафон сел тамоман кор намекунад тарафҳои мо ба. Пухтупаз, раҳмат барои лайк. Худаш ду дона лайк будааст. Панҷакен ТВ мо рӯ-ба-рӯ. Пухтупаз, саломат бошед, ҷон. Панҷакен ТВ мо рӯ-ба-рӯ дар шаҳр барои ҳамин соз кор мекунад, ба фикрам, апа. Ҳа, антеннаҳо ба наздик бошем, бо нағзтар. Мо ин тараф ба вайни селу мегафон тамоман телефонҳош ба зӯр кор мекунад. Вавилон гирифтам нағз. Влог таджикска чарос. Влог таджикска омадан, хуш омадед. Чарос чӣ? Чарос нафаҳмидам. Влог чаро жду ман шудам. Ҷонҷонбек, Панҷакен дарсҳо чутуранд? Ҳама дарсхонӣ. Бачаҳои ман пага дарс, ҳоли дарс тайёр накарда истодам. Бо интернет мурд. Мебиёд, як пайдо мешавад, як гум мешавад, як пайдо мешавад, як гум мешавад. Гум шуд. Админка як моҳа интернет чанд сум? Ҳар хел 300, 400 ам метем як хел вақту, бо як хел вақт 200 мешавад амхе. Ёди худоро кун. Блок шудам то ман чаро аз гуфтани давомаш кунем. Панҷагинди апаи чор настройкатона. Ҳа, 4G кунем настройкатона. Кани якта 4G кунем, чӣ хел мешавад? 4G. 4G. Куҷо мекунам? Литта 3G будааст. Инҷа. Нест ку? Только 3G будааст.